Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли подписчикои канали Хонартиҷӣ. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз 22 ноябр дар хизмати шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. дар имрӯза навор якчанд хонаҳои фурӯширо пешкаши шумо мекунем. бовар дорам ба ҳар як шумо маъқул мешавад. ҳаматон хоҳиш мекунем наворро то охира тамошо кунед. аммо ядна лайки бепула бизанед кадомед ки меҳмони подписасака зангулаи канал давсемо ки ҳар рӯза видеои мо бари шумо бироям. бародарон ки хона ягон мошини фурӯшӣ доранд дар муд зери камтара бинависанд. иншоалло дар хизматен дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. наворро то охир тамошо кунем. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хонаи аввалин мо бардора 5 сотиқ замин 3 комната хона сохтагӣ. хона қарор дорад дар пеши бозори ҳоҷӣ шариф, шаҳри бохтарда. нархи хона 260,000 сомон. як чихел ки дар сурат бибинед. хона дар трезаш, кришаш маҳкам. хона ха ремонтиш миёна. об свет мега ҳамаш пастага. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% мега. дастрожна фурӯхта мешавад мега. точкаша точкаи хуба мега. туалет, баня, кухня ҳама чӣ дора мега. марҳамат кадоми хонахари конкретнаи номрои соҳиби хона дар зери навор мемонам. бидроед тамошо кунед. занг бизанед, қатон бо савдо мекунам. маълумоти пурраша хидами соҳиби хона бигиред. дигар маълумоти пурраи моро дорги неста. шеҳбачаҳо ҳама каса ядна лайк бизанед кадомед ки меҳмони подписасака. як бурга салом алейкум бародари азиз, подписчикои муҳтарам. бахши шеҳрбачаҳо як дақиқа вақтона мегирем. оиди бозӣ 250 рубламон камтарак маълумотонтум. бародари азиз, дари бозӣ 2950 дона калисваи билет, 67 конверти пли, ҳанасета шоҳҷоиза, глани шоҳҷоизаш эмел мешава. эмел объёми 2.86 силиндра автомат д плюс 1 сол танировка, 1 сол ҳуҷҷат. димиш брабус мешава, брабуси ҳодиса. саб сафед, бахти сафед, мандарин салон, кожни салон ай бародари азиз. 4 диска баллони нав, бензини холи автомат. 702 мешава, 2003 мотор инжектор, салончашам тоза. ҳана 4 диска баллони нав. боло да WhatsApp Сбербанк камерон поёнда Душанбе сити. бахти хитона бисанҷем бародари азиз. ба наздики финалша билеташ кам мондага. айним зиёд билетоша фурӯхтем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. ҳатман лайкҳои бепула бизанед. охири анами видеои мошинбозорда старчанд мемонам. дарин берин ҳамаш ҳастай тамошо кунед. маҳқултон шид. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати мо бардора 3 комната 6 сотиқ замин. хона қарор дорад дар шарораи ганҷарес, яъне шаҳри ҳисорда. нархи хона 230,000 сомон ки бо арзон мешавад. дарча соҳиби хона қай кадай чихел ки мебинед дарвоза часпонаги гирди хона маҳкам. хона ремонташ зура мега, ҳамаш 100% мега. об свет мега, ҳамаш паста мега. мактаб садиқ мега, ҳамаш наздики да масҷид. туалет, баня, кухня ҳамаш ҳаста мега. марҳамат кадоми хонахари конкретна тамошо ки занг биза бо қатъи савдо мекунад. номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастад. дигар маълумотои пурраша хидами соҳиби хона бигӣ. шеҳбачаҳо ҳама каса ядна лайка мезанем, кнопкаи сирха меҷиқем. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати мо бардора 5 комната 6 сотиқ замин. хона қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархи хона 450,000 сомон ки бо арзон мешавад. дар ҷои соҳиби хона қай када чихел ки дар сурат бибинед. хона састианш хуба, ремонтиш ҳамаш 100% бассейн мега. хона хай рӯи миллион бигӣ мешавад. марҳамат кадоми хонахари конкрет номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастад. занг бизанед, бо қатон савдо мекунам. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 4 комната 6 сотиқ замин. хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский районда. нархи хона 380,000 сомон ки бо арзон мешавад. дар ҷои соҳиби хона қай карда чихел ки дар сурат мебинед. хона мега ремонташ миёна мега. об свет ҳамаш пастанка. гирди хона маҳкам мега. марҳамат кадоми хонахари номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастад. бодроед тамошо кунед, занг бизанед. дигар маълумоти пурраша ай хидами соҳиби хона бигиред. дигар маълумоти пурраи моро дорги неста. шеҳбачаҳо аз шумо хоҳиш мекунам ҳама каса наворро то охира тамошо кунед. ҳама ядна лайк бизанед кадомед ки меҳмони подписасака зангулаи канал давсемо ки ҳар рӯза видеои мо бари шумо бирояд. наворро то охира тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 3 комната 4 сотиқ замин.
خونه قرار دارد در نویه ورزاب. خونه نوسترویکای گردی خونه محکمه، کریشش پوشوندگی میگه در تریزش نوچسبونده پدولم داره. آب سوید میگه همش بردگی میگه حجت خونه 100%. دستراش نه فروخته میشن. نرخ خونه 150,000 سومونه. نمره صاحب خونه در روی اکران هست. کدام خونه خری کنکریت نه زنگ بزن دیگه معلومات پرش اقدام صاحب خونه بگی. شهر بچه‌ها شما خواهش میکنم همه کسا نو را تا آخر تماشا کنین. اما این لایک به پول بزنید کدامت که مهمون پادپیس است که زنگولای کانال دوستم که هر روز ویدیو ما برای شما برویم. چی خانه معقولانه در ازای کمتر ابونه‌است ان شاء الله در نوع آینده پیشنهاد شما میکنم. واقعا در پناه الله باشه دستگیر فراموش نکنه نو را تا آخر تماشا کنین. سلام علیکم برادرای عزیز و جان، خوش آمدیم به کانال دویومی ما تاب ماشین ها. Production of Mechoni. Now you hear the back on me. ҳазор омад барои дастгирӣ барои боваритон шербачҳо бо дастгирии шумо старти бозӣ нави 250 рублаи худмона сар додем. Back on me on the beat. Production of Mechoni. Now you hear the back on me. агар ҳамин аввал шербачҳо 1000 дона лайк бигирад 10,000 хуш мекунам. агар 2000 бигирад 20,000. ба ҳам хотир шербача стоп ки якта лайки бепула бизан састафа тамошо ки роҳат шуд. Now you hear the back on me. Production of Mechoni. Now you hear the back on me. Back on me on the beat. салому алайкум бародарои азизи ҷон, хуш омадем ба канали дуюми ма тоб мошинҳо. ҳазор омад барои дастгирӣ барои боваритон шербачҳо бо дастгирии шумо старти бозии нави 250 рублаи худмона сар додем. дари бозӣ сета шоҳ-ҷоиза 67 конверти пулӣ. нархи билет 250 рубл, количествои билет 2950 дона. шоҳ-ҷоизаи бозимон анами эмел мешавад. объёми 2.8 автомат 4 электра ҳодисаи бародари азиз 1 сол танировка 1 сол ҳуҷҷат. дим шоҳ-ҷоиза брабус мешавад. сабсафед бахти сафед объёми 3.5 автомати мандарин салон ҳамаи ҷош кор мекунад. семиш 010 мешавад бародари азиз. солиш 2003 мотор инжектор 4 электра салончаш тоза дискабалной навқатӣ. хулас гапа зиёд намекунем. се мошин 67 конверти пулӣ финалша паго аниқ мекунем бародари азиз кадом рӯз мешавад. ана бахти хитона бисанҷем поён да ватсап Сбербанк ҳамаш ҳастай 10 дона ай 10 дона 1 дона падарка ай 100 дона 10 дона. марамат састафа тамошо кунен, ҳатман лайкҳоро бизанен. агар 1000 дона лайк бигирад 10,000 дар бозӣ хуш мешавад. 2000 бигира бародари азиз 20,000. ҳамон қадар лайкотон зиёд шавад, ҳамон қадар конверт пулӣ зиёд мешавад. дар панои аллоҳ бошед.